ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман. меҳмонои нави канали ман, азо раҳмат ки шумо бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунед. хелеам кам шидан просмотрои ман, барои ман дер видео партофтесам. не видеои аз 4-5 рӯза пешай як фирқа шамол чи аст ки дар чилаи тобистон бинен аллакай дар бисёр ҷо охезию чиай дами шарои Москва. модам имрӯз боронун чашмоқак зодагӣ тандир. хушум камтарак видео кунем ҷо бегаҳай я фирқа шамол сахт задесай ҷо овоз тандир аста баланд не паста хелкам овозҳошуно куштагием. дӯстони азиз, нигоҳ кунед чӣ хеле шамолай мегӯяз дарахтҳо мешкананд. пишти домда дарахтай ҳамёр камтарак запис кам бо мо бошен апои меҳрубон то охири видеора. дарҷа камтар бо бозии кӯдакҳоай паласшӯяй камтар тамошо рафтагием. дӯстони азиз, бо мо бошен то охири видеомона. ҳатман тамошо кунед. рекламорани ногардонда хелкалан камтарак бирава баъд бигардонен намешавад 2 минут. хайнама хела аллакай борон сар кард. я шохунам шапид ман успед накам уже борон ман шид қариб. баъд гуфтам бекам тарак видео кунам. анаинҷа боша гулакҳои манам хеле шидан. хеле ёрам видео накем, гуфтам бехай видео кунам. анаинҷа дӯстони азиз бошад рӯзи дигарай беҳад афтоби гармай кӯдакҳо намахел омадем дар чалафчинӣ картошкора хушовакунӣ омадем. кӯдакҳо овбозӣ дароман ами дардаромем сраза овбозӣ. хайнам я бассейнчаи майдаак дорем созе барои кӯдакҳои майдара хелшро овбозӣ мекунанд. агар як дарам бидороянд дигар ба зудӣ намебироянд. 10 бор соршон мекунӣ не овбозӣ. хайнама хел дӯстони азиз иҷашта олина авдуромаген давлат тарсидесай ов ханак чопакай барои соат 11 ба 12 оли баъд дигар аёв намебироянд. тари аввал дар ханакчопа не ки баъд дарани об гарм мешавад. барои бассейн резине тез об гарм мешавад. дӯстони азиз, хай бо мо бошен. хелак намедонам худока маҳкам накна. як вақтҳоам хел бассейнда кӯдаконам хеле овбозӣ бонда будам. аммо видеора маҳкам кардам сраза. як бор дига айвана dabondum чӣ накан намедонам ака хай ира мепартом намедонам ку чӣ мешида боша. нама хел хай дӯстони азиз, овбозӣ сарши тобистон ака ҷои модар на овбозӣ сарши беҳад хунук. хай нама хел дӯстони меҳрубон.
اینجا باشه دوستانی عزیز فستیوال رفتیم یاد چیز در کار بود با کودکارم خیلی رفتیم مغازینا کمتر فرگشتیم دوستانی مهربان همه جو با ماسک به ماسک رد نمیتن استالوو همه محکم карантин ай кӯдакои ман асос кифси хириё магиан беҳад нағз мебинам кифсиро хайр ахир рафтем ки ама устал чоро ҷамъ кагиан заказ мегирӣ заказ мекунӣ ё дар дастат мегирӣ мерай сабо анам хел дӯстони азиз амзи мерем 4 этаж ба юра заказ мегирем ва мераванд дар мошин мешинан кӯдако мехӯранд мо худмон баъд ягон ҷойгah дарёфтем столовый ба насиб бошад мерем худмон ҷаб мекунем ҷа фақат ба кӯдакора ҳамхел харид кем бургер ҳамхел чизо камтарак ман хостам видео кунам намахел ин сумко беҳад қиматан нархошон гап зан намешавад беҳад қиматан ҳанинҷа футболкои 390 рубли намхелиян ба кӯдакои майдар 299 рубл 100 ҳар хелан арзонтаран хай назар бачиё ҷа бошад бо иҷарам як хабари дига гуфтем бигирем айҷаш қафо намонем чӣ гапай дар иҷа серавно даки ҷоем бидурой бояд як чиз не як чиз бигирӣ инҷа глако беҳад хушран 250 рубла розви якта майда гирифтем ин глакое ки ман номоями глора намедонам дӯстони азиз ин глакои нимя ранга ямиш дорам розвичаша дорем немихел свича дорем бирангакша ники озияй мо гылна кагинесе фақат зимистонда гыллаш бада озимест ҳанин глакои хорако мирам камтарак видео кам беҳад хай қиматан нархелан 400 300 500 1000 то 1500 ҳастанд дӯстони азиз хеле хел камтарак дариҷа бо видео шид ана дӯстони азиз ҷа бошад нуарсехнон исталов омадагием кӯдако аллакай хӯрдан наёмадан дига мо худмон дар як ҷой столовый ба шиштем хаямҷа анаинҷа дӯстони азиз рӯзи дигарай боз дар иҷа бошад дӯстони азиз ба тозагӣ ба тайёрӣ ба иди қурбон ҳама инами хонора паласоша гирифтем дачата мерем мешӯем ина помощнико ёрдам додесанд максумчика бинен барои полшаки ҷанга иш мегам ман мешакам иш мегам ман мешакам бой максум боша болоё ҷао гуфта ки ман мешакам анаҷа дӯстони азиз аллакай паласора мо тар кадем оли хаф накадем собун накадем ба собуни сияк айна камтар белизна ҳамроҳ мекунем хел зибоишон метам дӯстони азиз мо паласора фақат ба собинем хел сиёҳ мегем хмон ам хеле қатӣ мешӯем хазайкай хем хел айнаинем хел бо ай светофоронам хел милла мегирем анамиё дӯстони азиз камтарак белезна бисёне камтарак ҳамроҳ мекунем мешапем хаф када баъд мешӯем аллакай мо паласкалона шудем дига собункунӣ хаф каданша ишон надодам дига паласоша тайёр кардесем дӯстони азиз паласора ҳамара мешӯем баъд бо мерем дар три замона шудан дар кор парда мардара шудан дар кор дӯстони азиз кам мардуми тоҷики мо ама вақт тозагӣ мекунанд ба мида ина нигаҳ кунед дӯстони азиз аллакай паласора мо шуштем буд кардем хай камтарак дига бо видеошон кардам хай хушрӯ шудан тоза шидан бо я бӯи ову бигирам бо соза
паласи калонай паласи залдан бисёртар ха кӯдаки майданими тарбазинам хелти зозияни тарбазе мехран мерезонанд серавнохоне кӯдаки майдадор кӯдакои мабод пластилин беҳад бозӣ мекунанд мечаспонанд дараҷа боша самайлот рафтесе камтар як видео кардам анаиҷа боша дӯстони азиз монам хел укробои картошка дабромагӣ буданд ҳамаша чиндем намқашид озёра ҳамаша бо тоза мекунем инҷа хушовакем агар то помидорора аллакай дохтесанд хушро ин гашничои мо наошдам ду се бор шунодем гашнич наброман нав гашничи мо бромесе ана укробора тоза кем дарам тавақ гирифтем мерем тоза наси бошам мешумшон баъд майда реза мекунем дар морозилник мебонем ба зимистона хайҷа аллакай мо дар хонаем дӯстони азиз уҷун мекунем хай ба ҳамин видеои мо тамом мешавад то охири видеоро касоне ки бо мо буд азор раҳмати калона пой меҳрубон миннатдор ҳастам аз ҳар яки шумо ки дастгирӣ мекунед